Аввал ассалому алайкум. Рӯзи ҳамагон ба хайру шодӣ бошад. Имрӯз дар Питер борон, аз шаб сар шуд борон. Ҳозир борон кам кам меборад, майда майдаю. Ҳозир ба ҷим ҳаво гирифтагӣ. Имрӯз хостам дар бораи як мавзӯъ гап занам. Ҳозир аз Дикси омадам, чӣ хел ки мегӯянд, рӯзғор. Зиндагии мардум рӯзғор аст, яъне ғор. Ҳар рӯз харид ҳаст, худоро шукр, одами зинда акнун мехӯрад, мепӯшад. Хонашинӣ ҳамин хел будааст, отпуска гирифтагӣ, 14 рӯз ба хона шиштам, фақат сарф сарф. Худоро шукр, тану ҷони ҳамаи мои Худои меҳрубони сиҳат саломат кунаду хӯрданию пӯшиданӣ кунад. Чӣ хеле ки буваҷонам, модаркалонам мегӯянд. Ҳамин хел боз рости гап, ман худам некӣ карданро беҳад нағз мебинам. Мехоҳам ба як нафари муҳтоҷ буда некӣ кунам то аз дастам омаданам. Акнун ҳамава чӣ хеле ки модарам мегӯянд, ба ҳама некӣ карда наметавонӣ. Як худамма ҳамава акнун некӣ карда наметавонам. Қарз мепурсам, менависам. Рӯзҳое мешуд, ман худам низ қарз пурсидагиам. Акнун ман зан, чунки танҳо фарзандонамро ба воя расонда истодаам. Ман дар дигар наворҳоям намегуфтам, лекин ҳамин рӯз маҷбур шудам. Хайр, майлаш, ман ба чанд нафар қарз додагӣ, муҳлати гуфтагиҳошон ба ақлам медодан қарзҳошона. Не, ин хеле ана метиҳам, мана метиҳам, коргарам ба додам. Не гуфта натонистам. Чунки не гуфта наметавонам. Ҳатто ба як нафар қарз дода аз рӯи дилсӯзӣ. Хайр, майлаш, ҳеҷ чиз намондааст хӯрдан ба гуфта як нафар ба ман ҳатто пул додам, дар охир вай тӯҳмат кард. Ҳамин хел на пуламро додум, ҳам тӯҳмат зада, дар таги тӯҳмат мондам. Ҳамин хел ҳамин моҳи июн чанд нафар қарз пурсидам. Намедонам ки ман чӣ хел карда наметавонам гӯям. Хайр, акнун худошон бояд донанд, ки ман одами занак, худам ду фарзандамро ба воя расон судиям, хӯрон судиям, пошон судиям, ба Тоҷикистон роя мекунам, ба модарам. Сарфу чиқимам бисёр шуд ҳамин моҳ. Наметавонам чӣ хел гӯям, не гуфта наметавонам. Агар тиям, агар бо қарзама кашол мекунам, ман ҳам вақти дар корим ба одам касал шуда нишай, одами зинда раваду ягон кору ҳолӣ шавад, ман пуламро ҳамон вақт ба ман гирифта наметавонам ко. То чанд қадар ҷо пул мешуд, мани одами зиндаги бешавҳар ба. Ман просто ҳайрони мардум. Чӣ хел рӯёшон мешавад, ки аз ман қарз пурсанд? Хайр, майлаш, агар бошад метиҳам. Уже ман дилхунукӣ шудагӣ, ки аз ҳамин қарз додан тобо кардам. Тобо кардам, дигар қарз наметиҳам, мегӯму бо не гуфта наметавонам. Аз шумо пурсиданиям, дар ин ҳолат шумо чӣ кор мекардед? Чӣ хел ҷавоб медодед? Ҳамин хел кунам, ки дили вай одамам наранҷад. Ҳозир коргарам барои фарзандош чиқсидан боз пул пурсост. Сета фарзандоша чиқсидан ба се нафара. Ба всё равно пули калон назарам ба мепурсад. Ман чӣ хел гӯям, ки ман дода наметавонам гуфта? Агар негӯед, шумо бар ин одами ганда нест дар ин дунё. Агар тидагар ба дасти худ метиду, ба пои худ медавед. Ана хел зарбулмасал ҳаст. Ҳамин хел ин буд камтар навор ман. Бахши зиёд, ки шумоёнро низ бо проблемаи худ нороҳат кардам. Маҷбур шудам диламро холӣ кунам. Ҳамин хел офтобак баромад, инҷо осмон беҳад зебо. Хайр, боқӣ танситу хонаобод бошед. Худои меҳрубон дар паноҳаш нигоҳ дорад шумоён ва наздиконатонро, аз ғаму ғуссаҳо дур кунад. Хайр, то навори оянда. Иншоаллоҳ боз як чиро қайд кунам. Саволҳои худро дар комментария нависед. Иншоаллоҳ ман ҳамин хел планам ҳаст. Як навор мегирам дар бораи худам, маълумот дар бораи худам. Бисёриҳотон савол додетон, аз Хуҷанд мешед? Не, ман аз Хуҷанд намешам. Ҳамашро худо хоҳад маълумоти пурра метиҳам. Ин буд навор аз Санкт Петербург. Хайр, дӯстони азизи ман. Ташаккури зиёд, ки тамошо кардед моро.